салом алайкум дӯстон. Ман барои шумо тӯҳфае дорам, ки то ҳол ягон кас ба шумо нагуфтааст. Ин тӯҳфа аз барномаи пиндоодо мебошад, ки шумо бор заказ мекунед. шумо аз барномаи пиндоодо ҳолате ки бор мехаред, ҳар як боре ки мехаред, ҳамин барномаи пиндоодо ба шумо кешбек медиҳад. аз шумо пули зиёдатӣ намегирад, просто ай ҳамон пулое ки ту мехарӣ бора, аз ҳамон пуло барои худаш ҷамъ карда, оянда метавонед ҳамон пулоро ба инами бозиҳо алиш кунед. Мисол, главный приз iPhone 15 бо дора 200 сомон, 300 сомон, 500 сомон, агар ба тоҷикӣ перевод кунем. Дора призҳо дора. ҳамё кадомаш ки бироям. Главный приз iPhone 15. вақте ки ба инҷо даромаден, нигоҳ кунед болора. 50 ҳастай. ҳамин 50 чорканҷаи дар гирдаш ҳастай. ҳамин рафтан мегира болои ҳар кадомишта. болои кадомишта ки истод, ина инҷа дидед рафта омадастай. ҳамин иёра тела мета. вақте тела дод, инҷа ҳамаш меғалтанд. вақте ки ғалтид, айфон фарқ надора. танго ҳастай, танго ба пул алиш мешаванд. нигоҳ кунед 3 юан ҳастай. ҳар хел юанҳо ҳастай. ҳамиё ҷамъ мешаванд ҳамаш. ва инҷа падарко ҳастай. ҷамъ кушид, ира тавассути ветчат метавонед ира ҳамаша гиред. барои ира омӯхтан аввал барномаи пиндоодоро хуб омӯхтан дар кор. борз бисёр чанд бор бисёр заказ карден, айдрони ҳамон кешбек гирифта ба шумо падарка метад. ё ҳамаш падарка ҳастанд. барномаи пиндоодо қиин нестай. ира ҳар як тамон метавонем ёд гирем. ай корвон 2-3 баробар арзон заказ кунем. шар нест пул дода хонем. осон ҳастай. ин замони интернет ҳастай. ҳар як тамон метавонем через интернет тамошо карда ҳамашро заказ кунем. ҷои нофаҳмо бошад, подписатсия кунед, лайк монед барои гум нашава видео. савол диҳед, аз даст омадаро ҷавоб медиҳам. барои барномаи пиндоодоро ёд гирифтам, ба ман пули шумо лозим нест. ман бепул то ҳолате ки то ҷое ки мефаҳмам, ба шумо ҳам мефаҳмонам.